салом дӯстон, бозии пурсару садои Ал-Наср ва Интер Майами ҳам баргузор шуд. Аммо мухлисони ташнаи дидори ду нобиғаи футбол Криштиану Роналду ва Лионел Месси ба амои ин ҳардуро шоҳид нашуданд. Новбаста ба ин ҳам дастаи арабӣ тавонист ки ғалабаи калонро муқобили рақибон ба даст орад ва голҳо дар ҳақиқат дидани боб шуданд. ҳоло мо ба шумо абзори голҳои бозии мазкурро пешниҳод мекунем, вале обуна шуда лайк зари ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. дӯстон, имрӯз мунтахаби Тоҷикистон дар даври якчорфинали ҷоми Осиё бо ҳамтоёни хеш аз Урдун рӯбарӯ мешавад. То ин дам формулаи Эйнштейн хело хуб кор дода истодааст ва ҳама умед ба он мебандем ки шербачаҳои тоҷик сарбаландона ба полуфинал ҳам мебароянд. Шумо низ тамошои ин бозиро метавонед бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. الرابع جوردي ألبا تغنية معالي تركي ونسيم كان يحول مباراته أمام الهلال لبروزوفيتش الله حلوة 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 الله عالمي يا عالمي يعني مسجل الله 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 شيء أقرب للخيال. هكذا يحتفل العالمي، هكذا يبرز العالمي أمام أنظار العالم. واحدة هكذا يقول، وأعتقد أن اسم الرياض الرائعة جدا وضرب الجزاء تقدم ويسدد ويسجل. حيا بنا مستحقة راس تنحط وتنحط الله. الأمسية كلها على بعضها مذهلة. والأسطورة طبعا ليونيل ميسي تألق والإبداع والكرة الآن الله الله. نعم ابتسم يا له. ليونيل ميسي يشارك الآن في الدقيقة الثالثة.